ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. номи ман Шаҳром. имрӯз 22 май соли 2021 мебошад ва пешкаши шумо 16 та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайр. чӣ хонае ки шумо дар комментария пештара навор навистен, аз мо хоҳиш карден, ҳавайра мо ёфтему, дар имрӯза навормон мондем. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем. якум сар мекунем аз хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ. хона қарор дорад дар пеши молбозори нав. ду хона, баня, кухнӣ, ҳоҷатхона, кладовка, ҳамаи чиза хулоса дорад. нархаш 125 000 сомонӣ мебошад. бо савдои хуб мешавад. аз номи канали Dom TJ гап занем. 4 сотиқ замин мебошад. боз як ҳавлии фурӯшӣ аз ноҳияи Рӯдакӣ. 3 дар хонаяй, хонаош 3/6, як балкон дорад, яъне веранти 7/3, дар 6 сотиқ замин ҷойгир аст. дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Истиқлол 3. нархаш 250 000 сомонӣ мебошад, ё ки ба духонагӣ дар шаҳри Душанбе ивазам мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай. имо WhatsApp доранд. гирди хона забор қати маҳкамай, дарахтои мевадиҳандаам дорад бо чӯлоби ангур 100% ҳамаш. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. духонага квартира дар 3 ошӯна, бинои новостройка бо масоҳати 50 метри квадратӣ. хона коробкая, яъне беремонт ва дар бинои 3 ошӯнага ҷойгир мебошад. қарор аст дар 9 километри шаҳри Душанбе. ориентираш ховарон мебошад. канечкаи маршруткаи 15. нархаш 171 000 сомонӣ мебошад. баъдиш ҳам қае ки нархаш окончательно дига арзон намешавад. хубиш бошад. бино аз комиссияи давлатӣ гузаштагиай дорои техпаспорт мебошад. бародарои азиз, як эълони муҳим, баъд навора давом медиҳем. ин тифлаки ширин Каюмарс аст. 6 сол дорад. дар оила писари ягона буда ду хоҳарак низ дорад. тӯли 1 сол мешавад ки аз бемории лейкемияи шадид, яъне саратони хун, намуди лимфобластит ранҷ мекашад. ҳар шаби модар бо ашки сӯзон рӯз мешавад. ҷуз дасти дуо дигар чизе аз дасташ бар намеояд. сеҳатмандии фарзандаш орзуи ягонаи модар аст. агар рӯзе Каюмарс лаҳзае аз ранҷ дур шаваду табассум кунад, дар ин хонадон ба қабли тӯй аст. агар амрӯзам биханда кун, намода тӯя. агар амрӯзе ками хел бошад, дига ҳеҷ хурдан иҷа нест. апа доран дарсушам ҷа мекунан. агар ин биханда куй апоира меан қаачоқ мекунан, ча мекунан, додарҷони ман соз шуда. кумада рафтай кун. Анамики апош омадия ва ҷон додармона соз, додарма зинда кунем мегӯяд. додарма зинда кунем. фақат тумре додартон ай худо талаб кунем, дуо кунем фақат ки худо додартонро соз кунам, ман додари шуморо соз карда якҷо мекунам. бародарои азиз, ин оила ба кӯмаки мо ниёз дорад. агар шумо пул қатъӣ натонед ёрдам додан, пас як дуои нек кунед. замини фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. 4 сотиқ замин, об, свет дорад. дар даруни ҳавлӣ баня, ҳоҷатхона, ошхона ва як хонаи 6 метра ҳаст. ҳуҷҷатош 100%. дар даруни шаҳр ҷойгир аст, дар назди боғи фарҳангии Калон, дар наздикии мактаб ва роҳи Калон мебошад. ягон хона боша алишам мешавад. фарқаш нест заминиҳа ё ки сексия мебошад. нархи хона бо маслиҳатай. барои ҳамин аз номи канали Dom TJ гап занед. иншоаллоҳ савдо мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Екатеринбург. 4 сотиқ замин, 2 дар хона ва русски баня ҳам дорад. документ хонадам ҳасте барои пропискакунӣ. 2 та теплица дорад. дар лаби озери ҳай. нархаш 950 000 рубля бо савдоам мешавад. дар шаҳри Екатеринбург.
хонаи времени дуэтажаҳай. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай ватсапам доранд ва ба наздикӣ газ мегузаронанд. якхонага квартира дар якум ошона бинои советӣ бо масоҳати 42 метри квадратӣ мебошад. нархаш 180 000 сомонӣ ва қарор аст дар шаҳри Бустон, пештара Чкаловск. харидори аниқ бошад, бо маслиҳатам мешавад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира дар якум ошона бинои новостройка бо масоҳати 40 метри квадратӣ бо ремонтай. нархаш 200 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. агар харидори конкрет набошад, соҳиби хона мегӯяд срочно сум даркоршудагиай барои ҳамин мефурӯшанша бо тамоми талабот ҷавобгоҳ аст. мошинои Kia, Hyundai ё ин ки иномаркам бошад, барои такси 1111 ва 3333 бошад, алиш болои пул мегирам мегӯяд соҳиби хона. дар Гипразем қарор дорад. мегузарем ба Хуҷанд. якхонага квартира дар 8-ум ошона бинои новостройка бо масоҳати 40 метри квадратӣ. хона бе ремонтай, коробкае. қарор аст дар 19-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд, назди роҳда. нархаш 188 000 сомонӣ мебошад. бо муомилаам дорад. боз аз шаҳри Хуҷанд. якхонага квартира дар якум ошона бинои новостройка бо масоҳати 43 метри квадратӣ. хона коробкаяй ва қарор аст дар 13-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. нархаш 170 000 сомонӣ мебошад. бо савдоам мешавад ва дом оли тайёр нестай. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, маҳаллаи Кангелӣ. 15 сотик замин, 2 дархона, душ дарунашда, кухни, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамаш бо ремонтай. свет, об ҳастай. документам дорад. гирди ҳавлӣ бо сементблок маҳкам кардагиай. дарвоза дорад. магазин дар наздикии хона, роҳи мошин ҳам дар наздикишай. нархаш 100 000 сомонӣ мебошад. бо маслиҳатам мекунанд. срочно пул даркорай. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай. имо ватсап дорад. аз Султони Кабир бародаро хоҳиш карданд. марҳамат, яке аз арзонтарин хона дар Султони Кабир. духонага квартира якхонагара духонага кардагианд бо масоҳати 47 метри квадратӣ. ҷойгир аст дар 3-ум ошона бинои новостройка, ҳамон худи бинои Султони Кабир. нархаш 265 000 сомонӣ мебошад. бо муомилаам дорад ва ремонти нав дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар. якхонага квартира дар 9-ум ошона бинои новостройка бо масоҳати 40 метри квадратӣ. худи бино аз 9 ошона иборат аст ва қарор аст дар кӯчаи Дӯстии халқҳо. нархаш 145 000 сомонӣ мебошад. лифт дорад. насоси обтаъминкунӣ ҳам то 9-ум этаж бе мушкилӣ об мебарорад. якхонага квартира дар 7-ум ошона бинои новостройка бо масоҳати 40 метри квадратӣ бе ремонт, коробка. нархаш 165 000 сомонӣ бо муомилаам дорад ва қарор аст дар шаҳри Бухтар. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ҳуҷҷатӣ хона якхонага аст, лекин соҳиби хона духонага кардагиай ва боз аз рӯи ҳуҷҷат 44 метри квадратӣ мебошад, вале худаш
50 метри квадратия дар сеюм ошшона бинои 5 ошшона гада ҷойгир мебошад. қисман таъмир дорад, бо оби гарм таъмин аст. срочна фурӯхта мешавад бо нархи 287 000 сомонӣ. соҳибаш зарур аст, срочна мефурӯшад ва ҷойгир аст дар ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Мушфиқлӣ 115А, квартираи 10, пушти Бонкес хат дада. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар колхози Россия, маҳаллаи Лоҳутӣ. 7 сотик замин, 4 дар хона, об доимӣ, гирдовагирд забор дорад. То даруни ҳавлия асфальт рехтагӣ, аз раҳи калон 200 метр дур мебошад. Мактаб доранд, масҷиди замонавӣ доранд ва хоная дарунаш евроремонтай, лекин мутаассифона суратоша надорем. нархаш $65,000 бо савдоам мешавад. стирални дора, кондитсионер дора, ҳамаш навай. боз як ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар якум Советский. 4 сотик замин, 4 этажа ҳавлӣ, 6 дар хона дорад, сауна, бассейн, хулас ҳама шароитҳоро дорад. срочна арзон мешавад, алишам мешавад, ними пулша метену, ними дигариша хона, мошин чизе бошад қабул мекунанд. нархи охираш $150,000 мебошад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. То боздид, барори кор шумода.